Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Имрӯз 13 сентябр 2020 сол. Мо қарор дорем молбозор Регар, бозори Пахтабор. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 136 сомон. Дӯстони азиз, барои шумо фақат ғуноҷинчаҳо ва буқаҳои майдара навор кардем. Видеора то охир тамошо кунед. Видео маъқул бошад, якта лайк монед, дар канал меҳмон бошед, обуна шавед. Марҳамат, мо шумо якҷоя рафтем. Мега Базар. Лучший обзор. Дӯстони азиз, ҷада бо якта буқачаи сивала савдо шудааст 5000 сомон. 5000 сомон ровно савдо шудааст. И чанд сум? 4.5 тайсу. Бозор чанд кард? Бозор 4. Ана бо якта қашқа буқача 4500 сум. Бозор Қашқа местный. Қашқа местный будааст, бозор 4000 сомон нарх кардааст. Нархаш 4500. Гови Пахтобод. Гови Пахтобод будааст. Буқачаи нав. Хурданиш гарантияш қати. Гарантиян? Ёшо мусрамети. Чанд сола ин? Дусолагӣ меравад, як сол. Қариб 2 сола шудааст. Ина қашқа местный мегам. Хурданишда гап нест, ҷавоб метиҳ. Бо якта буқача 5000 сомон. Бозор 4100 сум нарх кардааст. 5 мега, бозор 41 нарх кардааст. Гой мегир, монам гирда. Дӯстони азиз, бо якта буқачаи талғир 4500. Бозор 4100 сум нарх кардааст. Деҳқон. Бародарони азиз, бо якта буқаи нав сиёҳ 4500. Бозор 4000, 4100 сум нарх кардааст. Бо якта буқаи нав 4500. Бозор 4200 сум нарх кардааст. Деҳқон 4200 бозор нарх кардааст, нархаш 4500 сум будааст. Бо якта буқача 4000 сомон мега, бозор 3700 сум нарх кардааст. Бо якта буқаи сиёҳ, буқачаи сиёҳ 4500. Бозор 3800 сум нарх кардааст. Бо якта буқача 4400 мега, бозор 3800 сум нарх кардааст. Сиваш бозор нарх кардааст, нархаш 4400 сум. Ана бо якта буқача 3500 сум мега, бозор нечи қилib? 3000 сум бозор нарх кардааст. Буни qanday ekan buni? Ana ina 4000 сомон, буни бозор нечи қилib? Ана 4000 сомон, бозор 3500 сум нарх кардааст. Ана иҷода бо якта буқа 5000 сомон, бозор 4400 нарх кардааст. Ана бо якта буқача 3000 сомон, бозор 2800 сум нарх кардааст. Буқача чи? Бо якта буқача 3500, бозор 2900 сум нарх кардааст. Бо якта буқача 3500, бозор 3200 сум нарх кардааст. Savdo bo'lardi, agar bo'lmasa chiqib ketaman. Бо якта буқача 3500 сум. Бозор 2750 сум нарх кардааст. Бо якта иҷа гуноҷини нав сиёҳ 4000 сомон. Бозор 3600 нарх кардааст. 4 мега бозор 36 кардааст. Се 1800 мега бозор 3500 нарх кардааст. 3800 бозор 3500 кардааст. Гуноҷинча. Ана бо якта гуноҷини сиёҳ 3800 сум. Бозор чанд кард ина? Ина бозор 32. 3250 сум бозор нарх кардааст. Ана бародарон азиз, гуноҷинчаи нав 3800. Бозор 3400 сум нарх кардааст. Ин чанд моҳа? 5 моҳа будааст ина. Ана гуноҷинчаи нав оянда дорад 2800 мега, бозор 2500 сум нарх кардааст. Ана инҷода бо як буқачаи майда 2500, бозор 2200 сум нарх кардааст. Ана инҷода бо якта буқаи сиёҳ савдо шудааст 3900. 100 сум кам 4000 сомон савдо шудааст. Ина дӯстон азиз, савдо шудааст буқача 100 сум кам 3000 сум. 2900 савдо шудааст. Ана дӯстон азиз, бо якта гусола гуноҷин 1700 мега, бозор 1400 сум нарх кардааст. Ана бо якта гуноҷинча 2500 мега, бозор 2100 сум нарх кардааст. На бародарон азиз, гусалача гуноҷин 2000 сомон, бозор 1600 нарх кардааст. Ана дӯстон азиз, инҷода қариб 20 дона буқачаҳо. Бу нечидан була? 3300 сум бозор нарх кардааст майдара. Ино чӣ буларе? Bular 4200-dan bular. 4300-dan bular. 4200, 4300 ин ҳар душа нарх кардааст бозор. Ҳар сеша, ина ҳар сеш хел будааст. Ин тараф чӣ қадар? Bular har xil. Bular 47, 46, 45. 45-dan da ikkita. 4500 будааст ина сета. Бу чӣ бу томони? Buni 48. 4800 нарх кардааст сурха. Ино чӣ? Инаша 4 Ина 4500 кардааст бозор. Bularını ikkita 48-dan. Ҳар душа 4800 сомонӣ бозор нарх кардааст. Bular чӣ катталар? Bularni alovini 55 qildi. Ина 5500 бозор нарх кардааст. Inosh 5000 ekan. Иноша 5000 нарх кардааст бозор. Наи тарафшо 6, 6100, 6200 бозор нарх кардааст. 6, 6100, 6200 бозор нарх кардааст. You know, girl.